ҳунарманди қисса ва достонсарои орифона муҳаммадсаид аҳмадов рӯзи 14 июн дар зодгоҳаш дар деҳаи гулхании исор дар синни 66 аз олам чашм пӯшид. Дар ин бора ҳунарманди шинохта Фурқат Саидзода дар фейсбук хабар дод. Дар бораи иллати марги Муҳаммадсаиди Аҳмад чизе гуфта нашудааст. Муҳаммадсаиди Аҳмад 10 феврали соли 1955 дар деҳаи гулхании ноҳияи Исор ба дунё омада омӯзишгоҳи мусиқии ноҳияи Ленин ва сипас донишкадаи санъати ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм кардааст. ӯ ба сифати ҳунарманд солҳои 1975-1976 дар ноҳияи Данғара, солҳои 1976-1977 дар ноҳияи Лахш ва солҳои 1978-1981 дар ноҳияи Нуробод ва аз соли 1981 то поёни умр дар шӯъбаи фарҳанги шаҳри Исор фаъолият кардааст. Муҳаммадсаиди Аҳмад бештар суруду тарона ва қиссаву достонҳои орифона месуруд. Муҳаммадсаид Аҳмадов бо медали хизмати шоиста қадр шуда соли 2006 бо унвони ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардонида шудааст. Муҳаммадсаиди Аҳмад ва таронаҳои мондагори ӯ низ дар ёди ҳазорон мухлисонаш барҷо хоҳанд монд. Равонаш шод ва ёдаш гиромӣ бод.